Туфта ТВ тақдим мекунад. Ochajon! Dayoshi man bolay daraxtlar qaldirdim ki در پیرم qaltirdim خیلی کن اونجایش که زنگی من محترم بشم که من قفای آبی سهرنم نشم چی؟ من با قشلاق خودم سفر میکنم و جوراب در سیکرتم بگو چی؟ даҳшат Обеликс. ва чӣ мешавад ки одамои бад секрети оби сеҳрнока фаҳманд? Сеҳргар почаша шикаст? Ха-ха-ха-ха! шумо тайёре ки ман секрети оби сеҳрнока шуморо бигӯ ҳо метавонӣ бугӯ, мо тайёрем брат. Ма тайёрам. Мане, шӯхӣ кардам, тайёрам. Иҷода фокуснукҳои вообще дигаранд, ки ба сеҳргаришон пул истеҳсол мекунанд. Иша сомонӣ мегӯям ва иша ба фикрам рубл. Маъра да қишлоғон оттай оҳанрабо мегӯям. Во! Ана доллара биёр. ҳеранги бевои лаби ов набест. Оҳ, шоҳам, матда оби сеҳрнока миёрам. Оби сеҳрнок? Мусафед, чӣ план дорӣ? Иша бояд оби сеҳрнока дизем ва ора кишем. Зиндагишон тамом мешавад. элиндори блатон зелин Ҳо ҳастай, ва гилам ҳастай. ман намедонам секрета дакадомид бигӯ Пароне! нав Обеликс мекишадмон Киякам мордан мехоҳад. Ту чанд бор мекунид наметавонӣ охӣ. Ама шисов кадагай. Агар нимиком резам на кафа, иаби манест, иаби хитай. Охи ман медонистам ки ту наметавонӣ. Астерикс ва оби сеҳрнок. Гӯшка, ҳозир ман оби сеҳрнок худагим я мушт мезанам ку мерази фамдаси. Ай, чӣ гап шид? Ба фикри ман камтарак саросӣ мешкам. Бахшиш брат, хато кам. Да охир чӣ гуфтанем? Подписатсия, лайк, колокольчик. Бошен саломат, мардими тоҷик.